яка 11 Pro Max яке не 11 Pro Max пачка не 11 Pro Max не XR дар корпуси 13 кадагия нархш 3400 сомон ина пачка телефон неиш 14 ина XR 14 кадагия нархш 3800 сомон бардоро оптови нархай магазини акай сапон бардоро дар шаҳри Қурғунтепа бародарои телефон харид мекунед ай нарх наҳои телефоно бародаро бо хабар шуданд ки мақсад телефон харида бародаро фан нахиранд хел бародаро мақсад мехаранд бениҳоят қимат мехаранд ягнуш алишкадаги мехаранд бародаро нигоҳ кунед на мақсад магазини акай сапон честни кор мекунад бародаро нигоҳ кунед лабои модели телефоно мақсад ҳастай ай ҳамаи диконо магазини акай сапон арзон метавози бо алиш мекунем болош сумамтани хелия мешани айфон 11 ҳаи 3700 сомон пачка баъд 128 гаш яъне 128 гаш зура не айфон 12 ҳаиш айфон 12 ҳай нархиш 5000 сомон ай айфон 12 пачка ина бардароз магазини акай сапон 50 та айфон овардаги бардаро оптои дудесем буз бардаро биен ки буд мешавад айфон X ина айфон X ай нархиш 10400 сомон ай телефон пачка ина айфон X 10400 неш XR ай нархиш 3000 сомон ина бардаро нигоҳ кунед ҳамаи модели телефоно ҳаст айнаиш X Max айнаиш 3856 га пачка X Max айнаиш XR айнаиш 2300 сомон неиш упоям хеле модели навая я оперативка 8 довни мазури не хонор 50 айна хонор 50 3500 сомон ина бардаро нигоҳ кунед магазини акай сапон ай ҳамаи дуконҳо бардаро арзон меда кредит мета бефоиз мета не S20 S21 S22 любой модели телефоно ҳаст бардаро шумо телефони хеле дасон истифода бурдашидаги дошта бошем биёрем болошум ки хеле телефони пачкатон кун бардаро ина дар панел худо бошем